салому алейкум бародарои азиз. Рӯзи саиди ҷумъа ба кулли мардуми мусалмон муборак шава. имрӯз рӯзи ҷумъа аст. ина намози рӯзи ҷумъа мардум ҳама омадестай. ҳақмон ҳамеша дуогӯ бошем. худованд ҳамамона ба ҳидоят кунад. аввали аввал ҳамеша дуогӯ бошем. ва бигем ки механ миён нигоҳ мекунанд, ина нигоҳ кунед чақар қаторанд. масалан ина барои бехатарӣ мо омадагиянд. ина нигоҳ чанд қа бисёр ҳастанд. дар ин хинакӣ як минут якта наместӣ. ҳамин бародаро тархи чӣ накунен. ҳама вақт дар ҳаққи ҳамдигар дуогӯ бошем. бародаро рӯзи саиди ҷумъа ба кулли мардуми мусалмон муборак шавад. бародарои азиз, рӯзи саиди ҷумъа боз муборак шавад. ҳама рӯзи саиди ҷумъа масҷиди проспект Мир ҳамеша дар ҳақ мо дуогӯ бошем. азиз, баъди видеои ҳиҷомаи топлиста намемонам. марҳамат бародаро, касе дар ҳиҷома дорубо дар кора мерем муроҷиат ҳамаи маъруф саршидагиҳои муомилаи хомӯш мекунем. баъди видеои топлиста намемонам тамошо мекунем. аллоҳи меҳрибон ҳаматон нигоҳ бошад. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон ва касое ки ҳар як наворе мекунам дастгирӣ мекунем, чӣ ниёзманд бошад, чӣ рекламаҳое бошад ки барои мардуми мусалмон мақсад барои фоидаша. ҳеҷ вақт мо ягон наворе намекунем ки барои зарар бошад. бародаро айни ҳол дар шаҳри Москва ҳастем. бародарои азиз, дар метро Топлистан дар тоҷикон ҳиҷома. бародарои азиз, ана бози пешакӣ мегуфтам хушро гӯш кине ки дар инҷа ҳиҷома чӣ хелай чӣ намудай ҳамаша шумо гӯш кинед. бародаро инаира меган ки фита бочка. бародарои азиз, и барои мақсад хинакӣ простатӣ гирифтан аввал меои якум даиҷа медрой, баъд даиҷа дуромадан бародарои азиз массаҷет мекунанд ба аппарато, ба даст, ба се намуд массаҷет мекунанд. баъди массаҷ бародарои азиз ана хун мегиранд. инами бародари банкора мемонанд, ҳамин хел мақсад хун мегиранд. ҳиҷома ба хулоса ҳиҷома мекунем. бародари азиз, болои и боша шумо дасти холӣ намерем. бо мегум то шумо ҷое ки ман реклама мекунам ҳама вақт як чи дора. инами идестен намёра бародари азиз, иш барои риш гирифтан аст. иш барои дуруни гӯша тоза кардан, бинина тоза кардан. хулоса чанда насадка дора барои бини, барои чи ҳами ё аиш хоҳӣ якта метавонад падаркат мекунад, ё ки ай и риш гирад якта падаркатон мекунад. баъди ҳиҷома якта падарка мекунад. бародари азиз, ай ҳарди ҳамаи фаромӯш накунем. баъд бо як чи дигара дар охир рӯз бо ҷавон мегум бародари ҷам доруво чӣ намуди дору барои ҳамаи инсон фоидаовара ҳамаша мегумтон. хай нашоти бочка, фита бочка, массаж ҳама фаҳмиден. анаки биё мерем бародари азиз барои чишон. бачаҳои азиз, нашоти доруво гап мезанем. анаки бародари азиз, аввал айдо қуръоной баручка, қуръоной ба таҷвид, бетаҷвид аст. бародари азиз, барои хароб шидан, барои риш бировардан, хулоса чорни тими капсула хоҳӣ, рӯғанаш хоҳӣ, донагиш хоҳӣ. ана бародари азиз, барои хинакзадагӣ, простатӣ ҳама намудаҳа, барои шиш, гурда, хулоса рӯда, чизе ки хоҳӣ бародаро дору чӣ намуд барои инсон фоидаовара биёбед. бародаро иш оби замзам, шампун, хулоса зубной паста, духӣ барои пӯсти тана доғ задан, барои буғмора мақсад чӣ кардан. хулоса ҳамин чӣ намуди дору бугӯ бародаро ҳастай. ана баъд чи дига бародари азиз, инҷа мебинед ки якта детане 5-6 намуд сертификат аст. бародаро ё мақсади хеле бигем ягон ҷо дида ягон чиз не, ҳамаш мақсад бигем хонда ҳамин чиза ё профессионални мақсад кор мекунанд. ина бо мақсад занг мезанем, бо миёин ҳиҷома мекунем. иншоалло умрӯи ман бо дар лубои видеом ҳастай. бо занг мезанем, раҳмат мегем. бародари азиз, фақат ҳаракат мекунем. бародаро видеоро паҳн мекунем, дар дигаро паҳн мекунем. шояд ки дар тинда бародар ҳамин чиз дар кор, шояд як бародари ти дар кор мешава, ту сабаб мешава падилитсаш мекунам, одам мебинам, ман ҳам савоб мегирам, ту ҳам савоб мегирӣ ва корои и бародарам пеш мерава. хуб мешава, кори ӯ бародаре ки мехара, кори ӯ буд мешава. и бениҳоят чизи хубе бародари азиз, беҳади беҳад. барои ҳам аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародари азиз, ҳар як пешниҳоде мекунем. мо аввал омада мебинем чӣ мекунем, баъд реклама мекунем. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. ҳар ки ҷой бошед ҳама вақт дар ҳаққи дуо кунед. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.